Тоҷиксодиротбонк ва Агроинвестбонк ду бонки дучори мушкилшуда ба додани маош ва пасандозҳои муштариёнашон шурӯъ кардаанд. аммо то ҳол ин гуна амалиёт дар ду бонки дигари пурмушкил Фононбонк ва Тоҷпромбанк оғоз нашудааст. муштариёни бонк имкон пайдо карданд, онҳое ки дорандаҳои кортҳои пардохтӣ ҳастанд, имкон пайдо карданд ки ҳамарӯза ба миқдори 100 сомонӣ аз банкоматҳо пули нақд дастрас кунанд ва то 200 сомонӣ дигар дар марказҳои савдо ва хизматрасонӣ пардохтҳои ғайринақдиро анҷом диҳанд. дар моҳи гузашта ҳукумати Тоҷикистон ба хотири пуштибонии молӣ ба ин 4 бонки тиҷоратӣ ба миқдори 3 миллиарду 850 миллион сомонӣ кӯмак карда буд. аз ин миқдор 2 миллиарду 250 миллион сомонии он барои солимгардонии вазъи Тоҷиксодиротбонк ҷудо шудааст. имрӯз вазъ ба эътидол омада истодааст. мардум аллакай мана аз 3 январи имсол Тоҷиксодиротбонк ба пардохти маблағҳои нақдии амонатгузорон дар ҳудуди масалан $200 амрикоӣ бо эквиваленти сомонӣ шурӯъ кард. ҳар рӯз ҳудуди 120 нафар амонатгузорони Тоҷиксодиротбонк аз сӯи кормандони бонк бо навбат даъват ва амонатҳояшон дар ҳудуди муайяншуда пардохт мегардад. дар тӯли 7 моҳи гузашта Тоҷиксодиротбонк ва баъдан Агроинвестбонк, Фононбонк ва Тоҷпромбонк ба мушкили ҷиддии молӣ дучор шуда ва тавони пардохти маошу амонатҳои муштариёнро аз даст дода буданд. ҳамро гирифта наметавонем. ин чанд хал шуда? 3 моҳ шуда амтария. 3 моҳ шуда ки фақат ами банкам хеле пасяни. мақомоти 4 бонки тиҷоратӣ вазифадор шуданд ки дар муддати 5 моҳ саҳмияҳои худро ба фурӯш расонанд, то ба ин васила вазорати молия тавонад аз ҳисоби онҳо маблағҳои қарзиро ба Бонки Миллӣ пардохт кунад. дар сурати кӯтоҳӣ дар иҷрои ин амр, молу ашё ва амволи бонкҳои тиҷоратӣ ки ба гарав гузошта шудаанд мусодира хоҳанд шуд.